салом дӯстони азиз, мо дар опера ва балет ба номи Сададдин Айни ҳузур дорем. Инак навори шабона, ман ба GoPro кам навор мегирифтам ки камтар сифаташ безеб мешуд. Хай инак аку рисковат мекунем. Ин рӯпарӯи мо Банки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ин чораҳа, он тараф кинотеатр Ватан ва нигоҳ кунед ҷуро. Инҷа меҳмонхонаи вахш вуҷуд дошт. Инак чапа кардан ва дар ҷояш як бинои ба фикрам зебои баландошиёна месозанд. Он тараф раҳи бозори Зелёни ва ҳозир мо ин тараф меравем. Хотири он меравем ки ҳам опера балетро навор гирем ва дар пушташ як бинои нави ба фикрам хореографически як бино барои донишҷӯён сохтан, онро навор мегирем. Инак дӯстон чӣ хел ки медонем, мо рафта истодаем ба тарафи опера ва балет. Нигоҳ кунед, фонтанҳои зебо, шабона, шавқин, беҳад шавқин. Агар 1-5 минут зиёд шинем, ба фикри ман хунук мехорем. мо байни ин тараф мебароем ва нигоҳ кунед дӯстон. Манзараи шабона. Манзараи шабона. Инак мо гуфтем ки опера ва балет озӣ меравем дӯстон. Ана нигоҳ кунед. Аввал дар ҷои ин телевизорҳое ки дар ду тарафи опера ва балет вуҷуд дошт, вай буд банер, яъне ки лата кашода мекарданд. Инак телевизор мондан хеле пешравӣ ва ин телевизори калонам дар мобайн чӣ ҷашне мешавад дӯстон, ба фикрам барои истиқлолият чӣ ҷашн мешавад. Боғи Куруши Кабир ва ин тараф ҳам даромади боғи Куруши Кабир. Пушти инда як бинои нав. Ҳозир меравем, онам навор мегирем. Шабона чӣ хел зебо. Нигоҳ кунед, фонтанҳо ин тараф ҳам хеле зебо метобанд. Хай чӣ хел гӯем. Шукри истиқлолияте ки мо дорем. Шукрона, шукр. Ҳама тинҷи оромӣ. Он тараф ҳам як ҷои нишасти хуб дорад. Насиб бошад ба ягон рӯз бо он ҷоя мегирем. Инак дӯстони азиз, мо дар омадани боғи Куруши Кабир. Дар пушти ин як бинои нав гуфтем сохтаанд, ҳамонро навор мегирем. Дида истода мо тарафи гуфтем кӯҳо нигоҳ кунед, инҷа чӣ хел яхмозҳои зебо. Бомаза. Ман яхмоз чашида будам, хеле бомаза буд. Ва ана дӯстон ин тараф ҷои нишаст дорад. ин тараф раҳи, ани ин тараф ҳам як ҷои нишастӣ, яъне ки хай дорад. Чӣ гӯям, хай ҳама дорад. Инак ини сетои боло гирён, яъне ми гирдакҳоя дида бошед агар, ана мин вай аст. Свет гирён мешуд. ани инҷа ҷои ченҷкунии беҳтарин. ана дӯстон гуфтем, ани опера балет бино. диде ана дар пушташ бинои нав кушоданд барои донишҷӯён. яъне ки музикальни бугем да. ҳозир бо аз пеш бо номашро хушрӯтар, зеботар мехонем, насиб бошад. диде дӯстон, опера ва балет ин бино, ани ин бино. ҳозир аз пеш меравем. мисли ҳамин опера ва балет хеле зебо. офарин. ҳозир номашро мехонем. ана дӯстон, ин бинора дидед, пешаш аз ин ҷо будааст. Коллеҷи ҷумҳуриявии хореографии ба номи Малика Собирова. Офарин. нигоҳ кунед, бино чӣ хел зебо. ду рӯз пеш инро кушоданд. ҳай аз сентябр ба фикрам муҷа шурӯъ мекунад, донишҷӯёнро қабул мекунад. офарин. бозе аз пешаш мерам, аз он тараф мегирем.
Куруш Кабир ҳам хеле зебост. Дар шабона он тараф футболни площадкача ва ана ин бино аз ин тарафаш. Нигоҳ кунед, мисли ҳамин опера ва балет сохтагӣ. Мегӯ дугонӣ. Он бинои дигариш гуфтем ки он опера ва балет дар пушташ ин бино дар даруни боғи Куруш Кабир ҳузур дорад. Ай дӯстони азизан, ин навигарӣ дар 2 рӯзи охир. ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ.